ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо та охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico саршидагӣ то лимузина мебошад ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 137 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нест, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Honda Starex, соли бароишаш 2001 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш дизел мебошад. объём мотораш 2 литр аст. коробка пердач механика мебошад. нархи мошин 14000 сомонӣ аст. ба рубл багардонем 101000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм Daewoo Lacetti бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. соли бароишаш 2003 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердачаш автоматика мебошад. нархи мошин 33000 сомонӣ аст. ба рубл багардонем 239000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. нав краскаш кардагӣ аст. салонаш кожнӣ мебошад. гуфтагие ки биен аз ай пеш бинен савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нест, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад лимузина ки соли бароишаш 2005 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 3.0 литр аст. коробка пердач автоматика аст. нархи мошин 50000 сомонӣ аст. ба рубл багардонем 360000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум BMW Тройка соли бароишаш 1999 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.8 аст. коробка пердачаш механика мебошад. нархи мошин 38000 сомонӣ аст. ба рубл багардонем 275000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. мошина састаниша тенҷи бад гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedan ки соли бароишаш 1994 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Levacan Sarband. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердачаш механика мебошад. нархи мошин 22000 сомонӣ аст. ба рубл багардонем 159000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо.
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад ин Тангенае ки соли барояш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хору. нархи мошин 15500 сомония ба рубл бигардонед 112000 рубл мешавад. мошина састаянша хуби бад гуфтеса агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravana ки соли барояш 1995 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механикай. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл бигардонем 130000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, 4 та баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, аккумулятораш нав мебошад. гуфтагие ки нархи охирин шаид дигар арзон намешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, ВАЗ Нива соли барояш 2002 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Файзобод. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 1.7 литрай, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 33000 сомония. ба рубл бигардонем 239000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони нав дорад, документош нав мебошад, аккумулятораш нав кардагия. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. нӯҳум, Toyota Mark D соли барояш 1995 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷайҳун, Қумсангир. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 2.0 литрай, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 17500 сомония. ба рубл бигардонем 126000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, хадаҳояш нав кардагия. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли барояш 1994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 36000 сомония. ба рубл бигардонем 261000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Daewoo Nexi соли барояш 1995 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механикай. нархи мошин 16000 сомония. ба рубл бигардонем 116000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. дӯстони азиз, и якм дастша агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 12. Daewoo Leganza соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.8, коробка передачи механикаи нархи мошин 16000 сомония. ба рубл бигардонем 116000 рубл мешавад. мошина гуфтаие ки мотораш 1.8 простояе. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Opel Astra G соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механикаи нархи мошин 35500 сомония. ба рубл бигардонед 257000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш хачибек. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош то охири сола мебошад. мегири ҳайш мекунӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. Daewoo Tico соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.1 литр, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 11000 сомония. ба рубл бигардонем 80000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки находуа, коробка мотораш звер, 4 баллони нав дорад. боз документош 10 моҳи дига сурок доштааст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.